ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатеҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мардуме ки дураи ватан ҳастед. Созенама каса хубен. Ирӯз 21 ноябри соли 2024 барои шуморо навор кардем. Рости бачаҳо 27 минут даже зиёд навор кардем. Хонаҳое ки роӣ кардан ҳамаша ҷамъигӣ кардем бачаҳо азиз, навортон кардем. Бо диққат тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин дорен, хона дорен, мошин дорен, квартира чизе дорен, дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед. навори банда реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда дӯстон ай ҳамаи ҷои хона Душанбе хонаҳо ҳастай, заминҳо ҳастай, нафароида хона дар кор, нафароида квартира дар кор, аренда комнат дар кор. мақсад мошинои фурӯшӣ ҳастай, аппаратҳои фурӯшӣ. Хулос то охир тамошо кунед ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе. ҳамин наворда бачаҳо ҳама каса лайкотона бизанен, подписатсия кунен, зангулаша виса кунен. мо навора сар мекунем. Бо диққат то охир тамошо кунен. беҳтарин хонаҳо барои шумо дӯстон азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёд аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд дӯстон азиз. мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз умми канали мо Сауdo TV ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ тамошо кунед ака. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Кушониён дар деҳаи Ваҳдаташ қарор дорад. масоати умумии хона ва ҳавлиш 12 сотих замин дорад. ду дар хона. нархша 230 000 сум меган ки бо саводои хуб мешавад. номи пештараш мега Қизилқуч, номи ҳозира деҳаи Ваҳдат. баня дора, калидор дорад. боз се дар хонаи дигара фундаментош ба як калидор дароз фундаменто рехтагӣ тайёра кард дӯстон азиз. масъалаи обсвет ҳастай камбуд надора. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дора. барои зиндагӣ кардан хонамон мега тапа тайёрай. касоне ки мехара ҳамин рақамҳои 5007 WhatsApp монай занг бизанед, бо камтар савдош мекунем, мега соҳиби ҳамин хона бачаҳо азиз. мақсад масоатиш калон, агародкорӣ метонем бикунем. ду хона 230 000 нархи хона, иса фундаменту рехтагӣ. маълумоти пирра бачаҳо ҳама каса занг бизанед, лайкора монед некунед. мегзарем ба дуюмин эълони ирӯзамон. хонаи фурӯшӣ роҳи кардан ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Ҳисорда қарор дорад. ҷамоати Навобод деҳаи Ҳамдилонда қарор доштааст. як ҳуҷра 8 сотих замин масоҳат дорад ки бо нархи 450 000 сум фурӯхта мешавад. трассаи калона тамошо кунед бачаҳо азиз. ҷои ободи ҷои зурдаҳай. мақсад беҳтарин ҷо места хароши мега ҷои зурда қарор дорад. 450 мега муомила дорад. 8 сотих масоҳатам дар хели сентри Ҳисорам нархаш хеле қимат дӯстон азиз. 450 муомила дорад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp ҳар сешта метонен дӯстон ҳозир занг бизанен. аз номи канали ютуби Хонатеҷе занг зада маслиҳат бикунем бачаҳо азиз. касоне ки лайк намондай, ҳатман ва ҳатман лайкотона бизанен. дар канали Хонатеҷе подписатсия кунен. ма бовар дорам ай канали ма ягон хонаҳай, ягон мошинай, ягон квартираҳай, ягон замини арзон аз канали мо шумо меёем бачаҳо. чунки канали Хонатеҷеда 89 000 одам бовар кард хона роӣ мекунанд. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. ана хона, мана хона. хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Кӯлоб, Исмоили Сомонида қарор дорад. хонаи барак, ду комнатага 150 000 сомонӣ нархи хона дӯстон азиз. хоб документаи барак кардагӣ, рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp шунда метонед ҳозир занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. касоне ки хона рӯй мекунед или замин или квартира рӯй мекунед, ҳамин телефонотонро баракӣ бигирен, видеонавори фасон карда рӯй кунед. навори банда худохоҳад рекламаи фасонаш мекунем, фурӯшта мегузорем.
150,000 да ин ҳамин хонара дӯстон метавонен ҳозир занг зада бихарен. خیلی شانسورا فقط در کانال ساودو تیوی تیجه و در کانال خانه تیجه میتونین بینین دوستان عزیز. دو کامناتا دو کلیدور دارد. خانه با تمامی چیز چارش فروخته میشود. چیزی که در خانه میبینین همش در همین 150,000 سومون داخل میشود دوستان. دو حجره ای برک کردگی معامله خوبم با میکنن. رقمای دستی و واتساپ شونه حوزی زنگ بزنین. лайкора масъалаша конкретни бинем бачаҳоз. навор беҳад дарозай 27 минут навор кардем. айлбои маркаи хонаву квартира метавонем ҳамин наворда биёбем дӯстон. мошино ҳам мондагем, квартираҳо ҳам мондагем. нафарое ки замин дар кортонай дар ватсап нависен, ранги ҳамин бародарое ки эълон мекунам миёбем. мега салом алейкум бародар, ягон хонаи арзон пайдо нашидак мада, бояд хонара холӣ кунем. хона аз гирду атрофи шаҳр, поёни корвон, ленинский район боша мешава. илтимос ёрдам кунен. бародар 5 кӯдак дорам. дар зимистон мабодо дабер намонам мега бо. дар дастам наличи 160,000 сомон дорам. мақсад касоне ки дора занготона интизорам. рақамои ватсап ва рақамои ватсапи дигари ҳардаш кор мекунад дӯстон. кадомитон дорен дӯстон, ҳами шахсията мақсад ёрдам мекунен ё ки хонаҳотона ина шансора аз даст натен, ҳами инсониятда буфурӯшен. 160,000 дорум мега, ҳами қаки дар кӯча намоним илтимос кардам. ассалому алейкум дӯстони азиз, мега мада аренда квартира или хона дар кораи аз территорияи Навобод, тарафҳои Калелин, тарафҳои 112 микрорайон. хонае боша ки зиндагӣ карда шава. то 1700 сомона моҳона метавонам супорам. рақамон барои тамос ахираш 5728 ватсапда занг бизанед. дӯстон, кадомитон хонаҳотона мақсад аренда метен, квартира шунонданӣ ҳастен, ина рақамои ватсапда занг занен, амхели шансора азиз натен. кадомида амхели эълонҳо дар кораи дар ватсап фақат нависен. ассалому алейкум дӯстони азиз, мада замин дар курай аз шаҳри Қурғантепа боша мега, аз Қурғантепа то 50,000 сомонӣ боша мегирам. касоне ки дошта боша номерои ман +7 977 940 39 67 занг занен. бачако то 50,000 сомона ҳами акамонда замин дар кор аз шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. нафарое ки дора ҳатман ҳами шахсиятда занг бизанен, маслиҳат мекунен, заминтона дӯстон ҳами одам мехара. ассалому алейкум бародаро, мега мада хона дар курай духонага сексия боша то 320,000 сомонӣ нақд дорам. тарафи Фирдавсӣ, Сирк, Корвон боша мега мехарам. аммо одамое ки дар дохили Душанбе квартира сексия дорен, мисол духонагаҳай, яхонагаҳай, арзиши 320,000 сомон боша, агар ина ватсапш ахираш 1040 ҳозир занг бизанен, бигӯен ки ман хона дорам бародар, хонаи мара мехарӣ или намехарӣ. хулас эълонои мора шумо бо диққат гӯш куненда истифода барен. ассалому алейкум дӯстони азиз, мада замин дар кораи то 30,000 сум 2 ё 3 сотих боша мешава. аз теппаҳои Калелин, теппаҳои Зарафшон, Ваданасос, Мошинбозор 7 километр, 9 километр, тарафи Калхози Россия, тарафи Гулбута, бозори Балх, Чорбоғ, Чоряккорон, Ҳисор, Ваданасосай, ҳами тарафҳо хулас ҷангалакай мешава мегирем мега то 30,000 сомонира. теппаҳошам ба назар мегирад дӯстон. рақамои ватсап, рақамои дастӣ ахириш 9944 дӯстон занг бизанем. эълон тамом шид. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати Ғалаобод. бачако пабратски конкретни лайкора бизанен. ҳамин рӯз ма баъри шумо гарени меҳнат кардам. мақсад навора беҳад дароз кардам. либои намуд реклама рамондам. як дона лайк да арзанда боша, агар биҷиқен лайкора. ҷамоати Ғалаобод деҳаи роҳат 4 комната 7 сотих масоҳат дорад ки бо нархи
200,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстон 200 тада инами хонара мефурӯшаш. рақамҳои дастӣ ватсапшона занг занед. мега дута обанбори калон дора, свет дора, дар наздикии мактаб қарор дорад. дар наздикиш медпункт ҳаст, масҷид ҳаст, ай наздикишда ремонти нав дорад. барои чорводорӣ беҳад ҷойи созай хуб аст. аз номи канали мо занг занед, боз камтар муомилатон мекунад. бачаҳои азиз, маромад маслиҳат кунед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки дар шаҳри бохтар, деҳаи мирзообод 3 хона 9 сотих масоҳат дорад. нарх бошад 360,000 сомонӣ. рақамҳои ватсап, рақамҳои дастӣ ҳар дашта ҳозир занг бизанед. свет об ҳаста мега, водопровод дора, боз муомила ҳам дора. 3 хона ба як веранти дига дора. баня дорад, анҷомхона ҳастай. ҳуҷҷатҳо масъалааш 100%. касе ки мегира сразу оформитш мекунем халос. магазин қарибида ҳастай, мактабам ҳастай. где-то 15 минут раҳи мактаби хона разница дорад. раҳи калон бошад то хонара 200 метр масофа дӯстон дорад. ин ҳами хона ҳай. мақсад кадоми гирифтанӣ ҳастай, ҳами ватсап ёки дастида ҳозир занг бизанед. аз номи канали мо хона теҷе салом барасонед. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо ҳастае, ки дар шаҳри ҳисор, шаҳраки шарорада қарор дорад. ҷамоати навобод, деҳаи ҳамдилонда қарор дорад. як комната 8 сотих замин масоҳат дорад. хоб рақамҳои дастӣ ҳардуш кор мекунад. дӯстон метавонед занг бизанед, маслиҳат карда хонара харидорӣ бикунед. анборхона, шароити гирди хона мақсад маҳкам кардагӣ тапа тайёрай. оби равон дора, водопровод дора, аптека, магазин, беморхона, заправка, масҷид, мактаб, ҳавлӣ ҷойи хуб аста мега. хулас 450 та мегем, боз камтар муомила мекунем. касоне ки мехара, инам марамат дар ватсапшон. дута ватсап, якта дастида занг бизанед. ҷамоати навобод, деҳаи ҳамдилон 450,000 нархи ҳами хона муайян шудагӣ. ва маълумоти бештар бачаҳо ҳозир зангшон бизанед. лайко рамонед, поделитсаво, подписатсяво, сторисоро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. навораи мо далши дар сомонаи инстаграм ва тикток ҳам монда мешавад бо номи Саудо ТВ. аслан дӯстон канали мо ба номи Саудо ТВ ҳай. ин канали хонатеҷа баъдан сохта шуд баҳри шумо, ки шумораи хонаҳоро зиёдтар бимонем. бисёр бачаҳо хоҳиш мекунанд хонаҳоро зиёдтар монем ва худӣ кушодем. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. замини фурӯшӣ будааст дар ноҳияи ёвон, деҳаи Фурқад. 7 сотих замин масоҳат, ки бо нархи 65,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 65 тада ҳамин замина ҳозир метавонед дӯстон бихаред. об свет ҳам дора. рақамҳои ватсап Тоҷикистону Россия ҳардаш метавонед занг зада маслиҳат карда бигиред. мега ки замин дар болои масҷиди Мулло Нуралӣ, аз роҳи калон 300 метр дур. мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптека, духтурхона ҳамаш наздикида ҳастай. ҳуҷҷатош 100% ҳастай. касе ки мехара, боз камтар савдо ҳам мешавад. дӯстон бачакҳое ки аз ёвон замин хустен, ина ҳамеша мақсад ёфтем, навортон кардем. худотон боз занг зан маслиҳат кунед. ҳаштумин эълони ирӯзаи мо дӯстон азиз. квартираи фурӯшии ҳаштум дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия қарор дорад. ростӣ бачаҳо медонед, ҳар як наворда 25-27 минут гап задан ҳам осон нестай. хиртуқомон гирӯҳ бовар мекунед, лекин шумо ҳеҷ ҳамун лайкҳоро намезанед. квартираи фурӯшӣ шаҳри Душанбе, колхози Россия, доми 5 этажа. аслан хона мега дар 4 этаж қарор дорад. ҳамин хона якҳуҷрагай дӯстон азиз. якҳуҷрага 35 квадратай. ин ҳами састяни кардагай. касе ки мегира бо камтар муомила дорад. ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои ватсап 987 ахириш 53 метавонед занг занед. чизи чора қа савдо мешавад. документон масъала мега 100%. садиқи мактаб наздикай ба доллар 28100 доллар ба рубл 2,580,000 рубли русия ташкил метавонад. мақсад боз
савдо ҳам мешавад дӯстон азиз. мегзарем ба нӯҳамин мошини фурӯшӣ. Kia Sareto рӯй карданд ки дар Санкт Петербург дар қарор дорад. соли баромади ҳами Kia Sareto 2021 солаи моддаҳои нав объёмни машина бензини холӣ объёмаш 2 коробкаш автоматае 2,450,000 рубл нархаш. WhatsAppшон 1338 занг занед. маълумоти бештара тамошо кунед. қисмати берунаш алиш ба хона дохили душанбе да боша мега алиш мекунем. хонаи заминӣ боша, агар сексия ҳам боша мешава, ремондор или без ремонт ҳам боша мешава. хонатон қимат боша агар болои сумтон метем, арзон боша агар маслиҳат мекунем. шаҳри Санкт Петербург, соли баромад 2021 сол, Kia Sareto автомати объёми 2 азиз, толка бензин. худотон бо занг бизанед, маслиҳат кунед. даҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Бохтар назди бозори Ҳоҷи Шарифда қарор дорад. 2 этажка 4 сотих масоҳат 5 дар хона нархиш $120,000. шаҳри Бохтар, Сарбанд, ами тарафу наздикии бозори Ҳоҷи Шариф. мега ки шоҳроҳи Бохтар Сарбанд бача азиз, мақсад пеши бозори Ҳоҷи Шариф хоб ошёна якм мега ташноб, аслан хона 2 этажа, якм этаж ташноб, ҳаммом, ошхона ба канализатсия пайваст шудагӣ ҳастай. як хона бо масоҳати 26 квадрати метр иборат мебошад. барои мағоза истифода баредан мешавад. гараж бо масоҳати 35 метри квадрати. дар ошёнаи дуюм 4 дар хона, 2 меҳмонхона ҳастай, 2 хона барои хоб ва бо гардеробный иборат мақсад мебошад. балкон ба масоҳати 11/1/40 ам хеле хулас бо баъзе ашёҳо хона фурӯхта мешавад. 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи шаҳри Туз, ҷамоати Фирӯза, деҳаи Навобод. ана ҳамин хона бо нархи 99,000 сум фурӯхта мешавад дӯстон азиз. 10 сотих масоҳат 3 хона 99,000. WhatsAppшон 0232 ҳози занг бизанед. мактаба балниса пешашдай 50 метр дурай мегам. болои мақсад болои чилчорчашма дай мега ҳаму хел немаха. оби чилчорчашма мия табиӣ, светош қариб ки навембра доимӣ, оби агарот дорад. хоб дар хонаш бардоштагӣ, кришаш маҳкамай, баня дарунашда дора. як хонаш ремонт шидагиай, срочна документу ҳам сатвоизай. касоне ки мехара рақамои WhatsAppмон 0232 ҳози дӯстон занг зада боз оиди хона маълумоти бештара дастрас бикунем бача азиз. лайкора монен, подписатсияра фуромӯш накунен, дал шинавора тамошо кардан бигирен. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз 6 сотих замин масоҳат дорад. 3 дар хона нарх 168,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ ахириш 31, рақамҳои дастӣ дигариш ахириш 28, рақамҳои WhatsAppшон +7 ахириш 6151 да занг занед. ремонт чӣ хел мебинед? нами састияни шикатур кардагиай, пада бойта патаёрай, монтаж кардагӣ, свет об дора, свет да пешаш гузарандан дар кораи ҳуҷҷатҳо сатфоизаҳай, кухни подвал дора, гирди хона маҳкамай ва дарвоза ҳам часпондагӣ ҳастай. ин ҳами хона даруни хонаҳо пир кардагӣ тапатаёракай. хулоси гап ки маълумоти бештар бачаҳо занг бизанен, маслиҳат карда хонара харидорӣ бикунен. 168,000 мақсад суми кам ҳам нестай. хона ҳам мақсад састияни хона ҳам чоткиай. фасон масоҳати хона боша 6 сотих замин 3 дар хонаҳай. худотон бо маълумоти парадӯстон ҳози аз уми канали Хонатиҷе занг зада маслиҳат карда бигирен ша. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 13-ҳам дар шаҳри Нурак. нархш бо маслиҳат 3 хона 4 сотих масоҳат дар они шаҳрда қарор дорад.
пешафт вокзал лаби роҳи калонда қарор дорад. рақамҳои ватсап 77 88 дӯстон ҳозир занг бизанен. мега проекти хона да ошиёна ҳай, якум ошиёна бо хишти пухта сохта шудагиай, кухни, ҳамом, падвал иборат мебошад. бо сабаби шароити сохтмон надоштан мақсад давом доданро надорам мега. сумки надорам, давом надодам. аслан ҳами проекташ деэтажа ҳай. худотон бо маълумоти пира занг занен. иваза мешава ба квартира, ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастай, қарор, сертификат дорад, техпаспорт дорад ва ғайраҳо ҳастай. хулос ҳуҷҷатҳошон шербачаи босе ба хотири шумо хонаи фурӯшӣ бисёртон дархост ба хотири шумо успет кунед. хонаи фурӯшӣ 30 сотих замин қай кардага, зиёда аз 30 сотих боло мега соҳибхона хел қай кардага. шароитҳои замонавӣ қати ремонт кардага. 4 дар хона шароитҳои замонавӣ ремонт кардага. чӣ хел ки бине бардоро калидорам дора бардоро 10 метр оғил дора бо ҳамин хел қай кардага бардоро. ҳамом, нонпасхона, мактаб, магазин, масҷид дар пеши хона ҳастай. об, свет дора бардоро. ҳуҷҷатҳошам 100% қай кардага. сертификат темболи хона сертификат дорай. нарша бошад 600 000 сомон мега. бо савдо мешавад, қади ҳама чизош фурӯхта мешавад бардоро мега. ин қарор дорад дар ноҳияи восе, ҷамоати тугарак, деҳаи 25-умда. номраи дастиёш, номраи ватсапаш дар рӯи навор баромадесай. кадоме ки хона харасти, ина марҳамат ки замза қати соҳибхона савдо кун. шербачаҳои ноҳияи вахш, ина ба хотири шумо хонаи фурӯшӣ успет кунед дернака бо нархи арзонай. 13 сотих заминда ду дар хона бо шароитҳои замонавӣ ремонт кардагасай. долон дора бардоро бинен, катам дора бардоро ҳамин хел қай карда. бания кухни дар даруни хона ҷойгир ҳастай. алохона оғил 15 метр оғили дароз дорад. барои гов мол кардан, марға чиқ парвариш кардан беҳтарин ҷо аст. об, светаш муҳайё ҳастай. тамоми чизош қай фурӯхта мешавад баро дастрош най. нарша 180 000 сомон мега. боз аз номи канали мо занзен арзон мекунем мега. ин қарор дорад дар ноҳияи бахш, ҷамоати ваҳдат, деҳаи султонобода. номраи дастиёш, номраи ватсапаш дар рӯи навор баромадесай. кадоми дар хона лозим астай, ина марҳамат кунед, худтон занг занед, маълумотҳои пираша аз худи соҳибхона дастрас кунед. дӯстони азиз, барои пешрафти навори мо лайкор хабар мегирем, мерем гӯш кунед. опелас. ассалому алайкум бародарои азиз, боз як эълони дигара ба самти шумо мерасонам ки ҳамин ака мағозаи гӯшт дорад, яъне дар шаҳри Москва Ангар Сити мега, торговая улица, рабочий посёлок, Заречье. рақамаи акара мондагием 95 ба плюс 7 сар мешавад 184 54 36. дар ҳамин рақамҳо акаам ҳам ватсап дорад ва ҳам дастии расӣ. ҳамаи намуди гӯшти ҳалол ҳастай бародарҷоно. гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд, гӯшти мирғ. боз як хубии дигар дорад, хубии калон дорад ки мақсад хариди калон кунен агар дастафкаш бесплатни мешавад. ака хариди кам бошад мега акамон роҳкирои мошина хитон метен. ҳамаш бо даст киштагиай, бо даст ҳалол кардаги аст бародарои азиз. касоне ки харидорӣ ҳастен ҳами акамон мардими хидмонай аз тоҷики хидмон. боз ягон ки 1 кило ним килои дигар зиёдтарак метатон бародаро. местоположениша мондам тамошо кардем хитон. ина марҳамат гӯштҳои тару тозай аз кадом ҷои гов ёки гӯсфанд маҳхултон боша агар ҳами ака мебарам мета мақсад. ина марҳамат ҳатман акамонда занг бизанен то чанд килоера мехарем бародаро. ҳами ака ҳама вақт дар хизмати шумоай. марҳамат мардуми хидмонай, тоҷики хидмонай. занг бизанен рафта гӯшта бигирен дасташ. марҳамат дӯстон, Toyota Camry д американкаи тозай солаш 2011. мошини ноҳияи восе. толка бензин, объёмаш 3.5 дӯстон азиз. ина қисмати беруни мошин. 3.5 моторш. коробкаш автомат ака. автоматика американкаи тоза бача азиз. бо диққат тамошо кунед, баъд қисмати дарунша нишонтон метамозем.
اینا любителей Toyota бошин агар اینا زنگ زنن اگه قطعی چخشخ کنن واتساپ شد در روی امی اکران میمونم همروی صاحب ماشین خلاص مسیحت میکنن میگیریم بچه عزیز huyay darmış. Хоб полин хуй кинен салон кожа автоматика састани беҳтарин ҳуҷҷато ҳуҷҷати солона утилизатсияи як умра ка як умра утилизатсия дора бача азиз мошин трешина умуман надора задагӣ пусидагӣ варид тамоман ин масъалаша понни ҷавоб метам бача азиз айнуми ами канали Сауду ТВ занг занен бо арзонтон мекунад ҳозираша нархша чанд мегӯя ка 110,000 бо савдо дора хай камбеш бо арзон мекунам бача ина машинча мошин ноҳияи Восилистон ускуда кора салонош тоза бача азиз моторна амра чанд кӯ тосе майнака ҳуи ки ҳамаи ҷои мошина як бачакора нишон митам кадомида маъқулай иншоалло зангтон мезана савдо мекунем ина электропакет центр замок автоматика пробегаш чанд боша ира хай ки ҷада нишона биристай мастер мекунем ин ами мошин бачакое ки аз тикток инстаграм тамошо мекунен канали аслимон дар ютуб Сауду ТВ ҳай даромад тамошо кунен номро табуго ака ватсап дастӣ вавилон чандай 918 33 38 36 дастиян холи ватсап надора холи дастия ба чиз занг занед хулас зиндаву саломат бошед маълумоти пурра рақамҳои якада занг занед номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед реклама ка фурӯш намегузорем нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен фақат дар ватсап нависонед навори байна эълонтон мекунем ёфта метем иншоалло лайкҳо рамонен максимални подписатсия кунен зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз